ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардори азиз созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки дар имрӯза навор мада чӣ рӯй кардагиям ва чира гап мезанам. Дар имрӯза навор як шифонери фурӯшӣ рӯй кардагиан ҷои кор дар Қазоқистон аста. Як бародар худаш гап мезана мефаҳмона ки дар ҷои Қазоқистон чӣ хеле корай. Мошини арзон хай рӯй кардаги нест. Ягон мошини арзон боша рӯй кинем ва реклама мекунам. Замини арзон аста дар шаҳри Ваҳдат, замин аста дар шаҳри Душанбе ва хонаҳои замини аста дар шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Ёвон ва дигар ҷоҳо. Квартираҳои арзонак аста дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Истиқлол. Қизиқи видео ҳамие ки дукомната квартирара метавонен 85 000 сомон бихарен ва як хонаи замини дига ҳастай уш 75 000 сомонае ва дигар чизои арзонам рӯй кардаган. Видеои имрӯзара ба қизиқ то охирша тамошо кунен. Агар ягон кас хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен дар WhatsApp ман, мисол дар номерои WhatsApp ма рӯй кунен, ман рекламаи зуруш мекунам. Як дона лайки бепала бижихен, касе дар канали мо меҳмон бошен, подписатсия кунен. Раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. Мерем аку суста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна. Шумо бардро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортхона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. бародарҷоно, дастгиритон хеле аст. Сисдагия мардак бора чанд видео да дастгирӣ накесен. ҳами видео да я дастгирӣ кунен, лайкора я 2000 боло кунен. шероинар гаптон надорам. дӯстони азиз, ана шифонери фурӯшӣ состояниш навай, упаковка кардагӣ тайёрай, ягон ҷо шикастагӣ нест ва хат кашидагӣ нест. мисол ягон ҷош ана айрасия овардагиян, состояниш навай, адрес ноҳияи Ёвон да қарор дора, нархша 9000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. касе ки ана ноҳияи Ёвон да мисол аз ноҳияи Ёвон агар бихарениш ё территорияи Ёвон да қарор дошта бошен, доставкаш бепулай. чӣ хеле гуфтам 9000 сомон. пули урусӣ хати 51 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанен. якчанд комментарияро аҳамият додам. бардоро нависавданд ки аз ноҳияи Рӯдакӣ ягон квартира арзон шава бимонен. гап нест бардоро, фақат шумо сухан кунед дар комментария аз куҷо хона замин квартиратон дар корай. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, ориентир радиостансия пеши балнисаи туберкулозни. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. қати балконаш 120 квадрат мешава. ремонтш коробкааш хеле ки десен овсвеч мега ҳастай. ҳуҷҷатош ана ҳуҷҷатоша хитчон мекунан метан. мақсад касе ки квартирара мехара, ҳуҷҷатоша хитчон мекунан метан. бардори азизам, нархиш 185 000 сомон, ҷои шичай. пули урусӣ қати 1 82 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, ана ҷои кор астай дар Қазоқистон. бардорои азизам, илтимос мекунам ҳами видео да лайка биҷихен. касе ки мисол ана территорияи Қазоқистон да ё территорияи Россия да мисол бекор боша, ҳам бародаро соҳиби кор шаванд. илтимос мекунам ҳам видеора пан кунен, ҳама ҷо да лайкора я 2000 зиёд кунен. комментариядам бардорои азиз беҳтарин бинависен. Сауду Тиҷи беҳтаринам хеле ягон чи дастгирӣ кунен. бардорои азизам, ҳозир як рекламачаи карот ки мешава, ана рекламачаи карот ки мешава, як бародар гап мезана. баъд аи бародар гап задан, баъд ҳамун бародаре ки мисол дар Қазоқистон ҷои кора гуфтагӣ ҳамун гап мезана. бо худаш конкретни ҳамаша фаҳмондагия чӣ хели кора, чӣ хели мисол сум метан, ҳамаша гап мезана. ҳозир фақат шумо гӯш кунен, фақат дастгирӣ кунен. бардорои азиз, лайкора бисёр кунен, комментарияда мисол ҳам видеора поделиться кунен ки бардорое ки бекоранд соҳиби кор шаванд. дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ граница гузарӣ, ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг бизан. компания кай Шамзин, компания боваринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия, собиқаи кори 10 сола дорад. компания кай Шамзин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги алоқ бармегардонад. дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед. аз номи канали мо гап занен, таҳфифи иловагӣ мешавад. ба шумо рои сафед. салому алайкум бародаро.
дар Қазоқистон дар шаҳри Алмата фирмаи турецки да одам қабул кардастанд. Агар ягон одами эҳтиёҷманд боша, марҳамат, ҳамин номерои ман дар WhatsApp ҳаст, метавонед бинависонед. Номеро худчонам кор мекунам, метавонед зангам бизанед, мешавад. Фирмаи Туркия бародаро, ҷои хоб хӯрдан бесплатния, як моҳе ки меои кора сар мекунӣ, ай 400 то 500 доллар меғалтонӣ, завед сайхил мекунад, соати кори айҷа платит мекунанд. Бамед постепенно ойлук баланд мешава. Агар нағз кор кунӣ, ойлукат бо баланд мешава иншоалло. Ҳаминҷа бачаҳо чанд қашид кор кардастанд. Ман худман 4-5 сол мешавад ҳамин фирма кор кардастам. Иншоалло ки ягон кидат пидат надорад. Агар ягон одами эҳтиёҷманд ба кор боша, марҳамат, биен кор кунем. Монаки мақсад мегум ки мисол ойлукш 400 то 500 доллар даже метавонӣ ки агар хушку кор кунӣ зиёд бигирӣ, ин маъное ро надорад ки мисол як муддата 4-5 рӯз кор бубро ё ки 10 рӯз кор бубро биёи 400-500 доллар бигирӣ. ин хеле бародар. Соати кори ай завед сай хидмат мекунад. Мисол то чанде соатҳо бисёр шудан, ҳамон қасуми бисёр мегирӣ. ин хеле бигӯй ки мисол як мудда 400-500 доллар мегирам, бубро як рӯз кор кунӣ ё 3 рӯз хоб кунӣ, мақсади хеле намешава, хеле қасум намегирӣ. Соати кори ай завед сай хидмат мекунад. Чанд қай соати зиёд кор кардем, қасуми зиёд мегирӣ иншоалло. Бародаро, ман дар ин байн рости гап на ягон посредникам, на ягон чи мисол дар фирма марам абиш ниранги ҳамин дигаро кор мекунам. Хеле бо ягон то фикр накунед ки мисол ман ягон посредникам, ягон одами шумо ай сари одами омадагӣ сум мегирам. Не бародар, марам ранги шумо кор мекунам, марам ранги шумо ойлук мегирам. Агар дар ин ҷае ки просто ҳамин одамое ки дар берунан исуса мебинӣ бисёри тоҷико бекорам, барои ҳамин ман хостам ки хабар кунам ки ягон одам агар боша эҳтиёҷ ба кор бия кор кунад. خیلی اگر ما یگان آدم از هر یگان اولی که یگان کس من از سو میگیرم نه یگان چی پروست اگر یگان آدم باشه کار میکنه اگه بیا کار کنه آخی خیلی کار گشتنده. دوستانی عزیزم خسته نباشین، بچه اچکیدار نوارا دوام میته. دوستانی عزیز با دقت گوش کنین، زمینی ارزان اینه که زمینه دستین قرار داره در شهر وحدت 4 سوتیق زمینه 3 درخانه کلدار بانیا کوخنی فوندامنتاش ریختگی اچ خیلی که میبینین او سویچ میگه در نزدیکیش هسته حجتاش قرار داره. فوندامنتای زباری گردی زمینم ریختگی هن 15 قبچه سمنت هسته 15 تخته دیگه هم هسته. نرخ بردروی عزیزم ارزان گفتیسای 85000 سومان. کسی خریدار باشه این ارزان میشوه. اگر یکون کوارتیره باشه بالایش سوم میتین. انا دوستانی عزیز پول روسی خطی 493000 روبل میشیده. نمرش ایما واتساپ داره، زنگ زده زمین ارزان ای شهر وحدت بخرین یا حلش کنین با کوارتیره. دوستانی عزیزم میگذاریم به 4 ملونی امروزه یک خانه ارزان دیگه از شهر وحدت در مروی کردگی هم با دقت گوش کنین. این خانه دستین قرار داره در شهر وحدت قشلاق استقلال 6 سوتیق زمین ده در خانه کردگی ای ремонтش коробкай اوسوچ میگه هسته حجتاش 100%. اوش خانه بانیا حجتخانه انجامخانه داره. با 3 سوتیق زمین دیگه هم داره، میتونین که همچون باغ استفاده برین. نقش بردروی عزیزم ارزان گفتیسای 75000 سومان. آخری نقش اینه که بردروی عزیزم خانه خشروی بردروی عزیز 75000 سومان آخری نرخش بوده. پول روسی قطعی 437000 روبل میشده. خریدارو زنگ بزنین. یکی بسیاری بردرو زمین هم گفته بودن از شهر دوشنبه. بردروی عزیز اینه یک زمینی ارزانی دیگه، فقط شما ارزاناش قبول کنین، لایک را بجقین که این زمینه دستین قرار داره در شهر دوشنبه طرفی نفتیانیک 6 سوتیق زمینه فوندامنتای خانه 9 به 9 ریختگی تیاره. 4 در خانه بانیا کوخنیش فوندامنتاش ریختگی ای. دوستانی عزیز خانه 9 به 9 میگه فوندامنتش. او سویچ هسته میگذرونش تمام. حجتاش سرتیفیکات داره. زمینش 4 کنجه ای. گرد زمین 3 متر بلند محکم ای. نرخ بردروی عزیزم 135000 سومان میگه ارزان میشوه. پول روسی قطعی 790000 روبل میشده. اگر یگون جوش مثال نافهمی باشه بردروی عزیز خیلی نمره تلفنش هست با زنگ زده میپرسین. زمینی ارزان اینه که شهر دوشنبه ده. زنگ زده معلوماتی بیشتر را بگیرین. بردروی عزیزم انا یک خانه ارزانی فسانی زور روی کردگی هنده که جوش جای زور ده. بردروی عزیزم با دقت گوش کنین، نرخش هم ارزان گفتیسای. کسی که از ناحیه یوانین مرحمت اینا مردگاری خانه فسانی خشورا بخرین. پروژه زور قطعی اخی
این خانه دستین قرار داره در ناحیه یوان در یک جای یوانه خیلی زنگ زده ای صاحبش میپرسین 8 سوتیق زمین ده 3 در خانه کردگی حمام در درون شای خانه را با پنابلوک وارداشتگیان ремонт داره چخیلی که دستین او سویچ میگه هسته اوجا توش 100% مکتب مگازین در نزدیکی شای دوستانی عزیز این خانه جای زور داینه که нархиш 175,000 сомон арзон мешавад. пули уруси қатъи 1,28,000 рубл мешида. харидорои аниқ зангш бизанед. як бародар ана дар Москва қарор дорад гӯш кинен ки чӣ мехара. салом алейкум бародар кадом мегам материалро дошта бошам мо мехарем. Короче нахе турбои пластики мегирем, падонои пластики, оҳан мегирем, металлолом, мед. Короче нахе бои нетари бигбекора мегирем, бигбекой барои металлолом, барои гранула, барои бо стречи то мегирем, стречои рулони, роспи. Короче любой намуди пластмаса мегирем. Кадом медора номероро дар таи видео мемонем. Занг бизанем. Короче адресои мо территорияи Москва, Московская область, метро Домодедовский, номером 991 566 8025 имо WhatsApp кор мекунад. ина бардорои азиз ҳами ака хидиш гап зад марҳамат агар ягон каси ягон чизе мисолам хеле агар фурӯшӣ дошта бошен ина номерои телефон шамондагиам зангш бизанен мехарам. ана ака бардорои азиз ховуд набара ки мегзарем ба як квартираи арзонаки дига. ин квартира десин қарор дора дар шаҳри Истиқлол. духонага квартира дар 5 этаж қарор дора 50 квадратни метрай. домои пешина квартирара нав ремонт кардагиян. соҳиби квартира маълумот додагие ки хона дар шаҳраки Табошаҳр мега. шаҳраки Табошаҳр мисол касе аз вилояти Суғден фаҳмиден ки киҷошай. ана духонага дар 5 ошиёна қарор дора мега. нархиш 85,000 сомониш мега. вай пул машид ҳози хида мехаридимаш 85,000 сомон духонага 5 этаж. пули уруси хати 495,000 рубл мешидай. номерош номерои Тоҷикистонай. касе харидори аниқ бошен зангш бизанед. апашко модаро хоҳаро додаро акҳо ибад навори хонаҳои фурӯши имрӯза аз куҷое ки хона аз куҷое ки замин аз куҷое ки квартира хай бардорои азиз чизе ки ана роӣ кардан мисол ҷои корам бид қазоқистонда илтимос мекунам лайкора биҷиқем бардорои азиз ҳами видео паҳн шава бардорое ки бекоран мисол кӯча ба кӯча мегардан соҳиби як кор шаванд соҳиби як даҳанӯ шаванд соҳиби зиндагӣ ана ширин шаванд бардорои азизам ана хулоса лайкора биҷиқен дар комментара бинависен ки савдутиҷӣ ба пеш ё савдутиҷӣ ту метавонӣ бинависен ё бачаи ачкидор ба пеш бинависен бардорои азиз ман ҳар як комментарияи шуморо мехонам. пешаи ҳама бардорои азиз раҳмат мегӯм барои дастгиритон раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен апашко модару хоҳаро ҳаматонда раҳмат мегӯм бардорои азиз. агар ягон кас хона мошин квартира чизе ки барои фурӯхтан дорем бардорои азиз дар номерои ватсапи ма роӣ кунен. номерои ватсапи ма дар якм ана комментария номерома закрепит кардагим ё дар аввали видео номерои ма ҳастай. дар ватсапи ма бинависен мақсад чизе ки реклама боша хона замин квартира чизе ки барои фурӯш боша метавонед ки дар ма роӣ кунен ман рекламаш мекунам. хуб бардорои азиз ва гапа бисёр ҳам накунем ана ибад навори хонаҳо касе то охири видео рақати ман чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 звездара бинависен. агар 5 звездара натавонед нависа 5 ҳам бинависен гапто надорам. хайрихиш мекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен худона эҳтиёт кунед.